ассалому алайкум бинандагони азиз, барномаи иттилооти хабар 24 аз телевизиони Сомон манзуратон мегардонем. Имрӯз панҷшанбе 11 июни соли 2020 дар студия бо шумо Луқмон Кӯраев. Инак имрӯз дар барнома тамошо кунед. таъсиси гурӯҳҳои тарғиботӣ ва сафарбарии онҳо ба маконҳои серодами шаҳри Хуҷанд. 5 шаҳрванди боқимондаи Тоҷикистон бо парвози махсуси ширкати ҳавопаймоии давлати Кувайт ба Душанбе баргардонида шуданд. қонунчини зардолаи навъи пешбазак дар шаҳри Исфара. оғози семинарҳои омӯзишӣ барои кормандони муваққатии марказҳои имтиҳонӣ. боздошти гумонбаршуда пас аз 1 моҳи содир намудани ҷинояти дуздӣ. марги президенти Бурунди Пьер Нкурунзизаи 55 сола аз бемории сактаи дил 2 моҳ пеш аз анҷоми муҳлат. бинандагони азиз, дар бораи ин ва дигар хабарҳо бароятон маълумот медиҳем. рӯзи гузашта санаи 10 июн асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ноиби президенти Бонки ҷаҳони оид ба кишварҳои Аврупо ва Осиёи марказӣ хонум Анна Берде, ки дар қароргоҳи Бонки ҷаҳонӣ дар шаҳри Вашингтони Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ҳузур доштанд, суҳбати видеоконференсӣ анҷом доданд. дар ҷараёни суҳбат ҷонибҳо ҳолати кунунӣ ва дурнамои муносибатҳои ҳамкорӣ, вазъи ҷомеаи ҷаҳонӣ, тадбирҳои табобат ва пешгирии бемории сироятии коронавирус COVID-19-ро дар Тоҷикистон баррасӣ карданд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз сатҳи ҳамкории Тоҷикистон бо ин ташкилоти бонуфузи молиявӣ изҳори қаноатмандӣ намуданд. таъкид гардид, ки Бонки ҷаҳонӣ аз рӯзҳои аввали ба хайргирии сироятёбии ин беморӣ дар Тоҷикистон барои пешгирӣ аз паҳншавии ин беморӣ дар кишвари мо кӯмакҳои молиявӣ ҷудо кард. ҷонибҳо оид ба паҳншавии бемории сироятии коронавирус COVID-19, ки аксари кулли кишварҳои оламро фаро гирифтааст, андешаронӣ карда роҳҳои коҳиш додани таъсири манфии ин беморӣ ба вазъи иҷтимоию иқтисодии Тоҷикистонро муҳокима намуданд. зимни суҳбат таъкид шуд, ки дар Тоҷикистон аз рӯзҳои аввали ба қайдгирии ин беморӣ чораҳои фаврию судманд амалӣ карда шуда, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирӣ аз паҳншавии бемории нави сироятии COVID-19-ро таъсис дода, беморхонаҳо барои ин бемории сироятиро бо садҳо кати хоб ва муҷаҳҳаз бо тамоми таҷҳизоти муосири тиббӣ ва маводи доруворӣ ташкил намуд. ҷараёни табобати беморон, беҳдошти вазъи беморхонаҳо, баланд бардоштани сатҳи хизматрасонии тиббӣ ба мубталоёни ин беморӣ ва таъмини беморхонаҳо бо маводи доруворӣ ва дигар таҷҳизоти зарурии тиббӣ таҳти назорати бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад. дар ҷараёни суҳбати видеоконференсӣ ҳамчунин дигар ҷанбаҳои муҳими ҳамкорӣ барои ҳарду ҷониб судманд баррасӣ карда шуданд. صبح امروز در اساس دستور ستاد شهری خوجند اوید به پیشگیری از پهنشوی بیماری کرونا ویروس نوی کووید 19 جهت پیشبرد کارهای فهماندهی و ترغیباتی و تشویقاتی در میان ساکنان و مهمانان مرکزی مأموری ولایتی سوخت. از حساب یک گروه کارمندان ساختارهای گوناگون گروه‌های ترغیباتی تأسیس و به مکان‌های سرآدمی شهر خوجند سفربر کرده شدند. گزارشی برنامه را در این خصوص تماشا کنید. صبح امروز در اساس دستور ستاد شهری خوجند اوید به پیشگیری از پهنشوی بیماری کرونا ویروس کووید 19 جهت پیشبرد کارهای فهماندهی و ترغیباتی و تشویقاتی در میان ساکنان و مهمانان مرکزی مأموری ولایت سوخت با مقصد پیشگیری پهنشوی بیماری سیرویتی با رعایت حتمی گیگینی شخصی، استفاده نقاب‌ها هنگام از خانه به بیرون برآمدن و در جایهای جمعیتی، بازارها، مرکزهای سودا، باغ‌های فرهنگی و فراغتی، میدانچه‌های ورزشی و بازی کودکانه، رعایت مسافه اجتماعی و غیرها، حساب مسئولین مقامات اجرایی حاکم دولتی شهر، شعبه وزارت کارهای داخلی در شهر خوجند، کمیته اجرایی حزب خلق دموکراتیک تاجیکستان در شهر خوجند، بخش کار با جوانان و ورزش شهر، استادان مکاتب عالی شهر، مرکزهای سلامتی و دیگر ساختارهای شهرداری، گروه‌های ترغیباتی تأسیس و به مکان‌های سرآدمی شهر خوجند سفربر کرده شدند. فیروزه نورالله‌زاده معاون رئیس شهر خوجند، بکانیک عالمجان برهانیان سردار شعبه وزارت کارهای داخلی در شهر خوجند، نعیم ملک اسلامی رئیس کمیته اجرایی حزب خلق دموکراتیک تاجیکستان در شهر خوجند هدف از تشکیل چنین کارهای فهماندهی را قبل از همه بهره پیشگیری از پهنشوی بیماری کرونا ویروس کووید 19 معنی داد نموده. از جمله تاکید داشتند که
کم شدن شماره بیماران معنای انجام مبارزه با این نمود بیماری را ifade نمی‌کند. زیرا خوف و خطر سرایت شدید این مریضی هر لحظه تهدید نمودنش از احتمال دور نیست. تنها یک نفر بیمار بنابر نااندیشیدن چاره‌های پیشگیری در یک روز صدها نفر آن را سرایت نمودنش ممکن است. اگر در حالتی که بینقاب رانوا گشتگزار زیاد شود، خلط خروج دویم های شهر خوجند. اگر خروج دویمش بسیار وزنی می‌خورد، برای همه پیشگیری کردن و در کار خیلی خواهش میکنیم که مردم به درک کنند که بینقاب برآمدن چقدر خوفناک است. هم یک نفر اگر پیشگیری کنیم همین هم موفقیت است. یک تا آدم بیماری ما ایمی نگاه داریم همین هم موفقیت است. برای اینکه یک تا بیمار چیکار رئیسا گفتن سبب 100 تا بیمار شدنش ممکن. اگر از دیگر شهر و نویان میان دیگه ها هم احتیاج شدن نکن. گرد و اطراف میبیارن، سودا میبیارن، ماسک نیست است. همه ها بخار شده که کارو فهموندن نکن. ما автовокзал برامدیم. بازار پنجشنبه میبریم سحر با بیگانی و از هر جا میبیان ماسک نیست است. همه ها هم متأکد کردیم فهموندن ما در کار وظیفه دار هستیم. در هفته عملیاتی گذرانده شده در مکان‌های سیرآدم از جمله مرکزهای تجارتی، بازارها و خصوص بازار مرکزی پنجشنبه از جانب گروه کاری صدها نفر اشخاص بینقاب آشکار و با آنها کارهای فرماندهی گذرانده شده. ایشان با نقاب‌های محافظتی یک کرته و بسیار کرته طریق رایگان تامین کرده شده. متاسفانه باعث نگرانی است که برخی نفران نقاب‌های غیر سانیتری را نیز مورد استفاده قرار دادند که به سلامتی ایشان خطر جدی دارد. همین طریق با مقصد تشویق سلامتی ساکنان و بیش از 1000 نفر نقاب‌ها رایگان داده شدند. ضمن صحبت از ساکنان مهمانان دعوت به عمل آورده شد که تا به اعتدال آمدن وضعیت پاندمی کرونا ویروس نو از گشتگذار و سیر و گشت در باغ و گلگشت‌ها، کوچه و خیابان‌ها موقتا خودداری نموده طلبات سازمان عمومی جهانی تندرستی و ستاد جمهوری را دایر بر رعایت قاعده‌های بهداشتی اجرا نموده فرزندان خود را به نظارت نگذارند. از جانب گروه‌های ترغیباتی همچنین مضمون و ماهیت قانون جمهوری تاجیکستان درباره وارد نمودن تغییر لایحه‌ها به کادکس حقوق ویرانکنی مأموری جمهوری تاجیکستان فرمانده داده شده. از جمله ذکر گردید که مقصد اساسی تغییرات مذکور برای رعایت نکردن قاعده و معیارهای سانیتری گیگینی و سانیتری اپیدمیولوژی جزای مأموری پرزور گردیده در آینده نزدیک چنین قانون ویران کنندگان به جوابگری کشیده می‌شوند. مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر خوجند از شهروندان بار دیگر دعوت به عمل می‌آورد که قاعده‌های بهداشتی را رعایت و هنگام از خانه برآمدن استفاده نقاب را فراموش نکنند. از هر یک عمل ما سالمی اطرافیان در مجموع صحتی شهروندان مملکت وابستگی دارد. بینندگان عزیز برنامه را ادامه می‌دهیم. در پرتو دستور پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان 5 شهروند باقی مانده تاجیکستان که بنا به قطع گردیدن پروازهای بین‌المللی بر اثر همهگیری کووید 19 در دولت کویت درمانده بودند با پروازهای مخصوص شرکت هواپیمایی دولتی کویت به دوشنبه برگردانیده شدند. در این باره به اگنتی ملی اطلاعاتی تاجیکستان خاور با استناد به وزارت کارهای خارجه جمهوری تاجیکستان خبر می‌دهد. اینچنین توسط پرواز مخصوص شرکت هواپیمایی دولتی کویت 15 تن کمک‌های بشردوستانه اساسگذار و رئیس شورای مدیران گروه شرکت‌های الغانمی دولتی کویت فؤاد بن محمد الغانم عبارت از تجهیزات طبی برای مبارزه با کووید 19 به دوشنبه آورده شد. یادآور می‌شویم که 5 ایون توسط دو پرواز مخصوص شرکت هواپیمایی دولتی کویت 22 تن کمک‌های بشردوستانه اساسگذار و رئیس شورای مدیران گروه شرکت‌های الغانمی دولتی کویت فؤاد بن محمد الغانم عبارت از تجهیزات طبی برای مبارزه با کووید 19 رسیده بود. اینچنین این صاحبکاری کویتی 38000 عدد لباس محافظتی طبی را از جمهوری خلق چین خریداری و به تاجیکستان ارسال نمود.
бинандагони азиз, барномаро идома медиҳем. Давоми чанд рӯз мебошад ки дар шаҳри Исфара мардум бо ғунучини навъи зардолӯи пешпазак машғуланд. Бояд зикр намуд ки дар Исфара зиёда аз 20 номгӯи навъи зардолӯро дар хоҷагиҳои деҳқонӣ парвариш мекунанд. Суҷаи барнома аз ҷараёни ғунучини зардолӯи навъи пешпазак омода кардааст, ки ин лаҳза манзуратон мегардонем. боғпарварӣ шӯғли қадимтарини мардуми Исфара ба ҳисоб меравад. Аз қадимулайам дар шаҳру деҳоти Исфара парвариши боғи зардолу ба роҳ монда шуда, он манбаи асосии даромади сокинон буд. Зардолу дарахтест ки бо об талаботи зиёд надорад. Дар домана кӯҳҳо, дар мавзеъҳое ки оби зеризаминияшон паст аст, низ ҳосил медиҳад. Зардолу меваест ки ба ҳама ва дар ҳама давру замон дар корист. Зардолуҳои шаҳррези Исфара аз рӯи қанднокиашон дар водии Фарғона босифаттарин ба ҳисоб мераванд. имрӯз ки зардолӯи нави пешпазак пухта расидааст, ғунучин давом дорад. мо кӯшиш карда истодаем ки маҳсулоте ки пухта расидааст ба бозорҳои дохилӣ ва корхонаҳои колкард супорида каме бошад ҳам ба иқтисодиёти хоҷагӣ кӯмак расонем. мана имрӯз тамоми коргарон ба он вобаста шуданд ки зардолуро чида ба корхонаҳои колкард гусел карда истодаанд. дар хоҷагӣ мо қариб 18 гектар зардолуи пешпазаки ба ном майс ки мавҷуд аст, ки мо кӯшиш карда истодаем ки ба корхонаҳои колкард зиёда аз 25-30 тонна зардолуи хушсифат ҷамъоварӣ намуда супорем ва барои бозори дохилӣ низ пур кардани бозори дохилӣ низ кӯшиш карда истодаем ки нарх дар бозор арзон бошаду мардум аз меваи шаҳрбори зардолӯи мо баҳра барданд. инчунин дар хоҷагӣ имрӯз барои фурӯш ба бозори шаҳрҳои Истарафшан, Кони Бодом ва худи ҷумҳурӣ пойтахти азизамон шаҳри Душанбе низ соҳибкорон кӯшиш карда истоданд ки меваи моро дастрас намоянд. кофтуковҳои археологӣ собит сохтанд ки ҳанӯз 6000 сол пеш аз мелод мардуми Исфара ба парвариши боғоти зардолу машғул буданд. алҳол дар шаҳру деҳоти Исфара зиёда аз 21 навъҳои зардолу аз ҷумла навъҳои хурмоӣ, мирсанҷалӣ, тоҷибоӣ, зард ва сурх, кадухурмоӣ, шишахурмоӣ, талхак, бинигорӣ, қандак, субҳонӣ ва дигарон парвариш карда мешаванд. воқеан зардолу асоси даромади оила, тинҷии рӯзгор ва баракати умри инсонҳост. зардолу меваи писандидатарини мардуми тоҷик аст, ба қавле меваи миллист ва дар рӯзгори мардум нақши муҳим дорад. иқрор бояд шуд ки сокинони шаҳру деҳоти Исфара рӯзгори худро бе парваришу ғунучин ва баступанди меваи зардолу тасаввур карда наметавонанд ва сарвату неъмати хонаводагиашон маҳз меваи зардолуст. وقتی دستگیری زنکاکتی همون آمده یاردن به آمده چینده هستیم زندالیه این زندال های چینده کار کرد به صبحی وطن به بردم یسپونیم با اویش چیندگی های صاحبکار آمده شهر استرافشان به گیته ورسیان این زندال حاضر که مایست که های بعد این و اونچینش اداش و دنی خدا ما میپذر و همه سر شد در آمده ما خدا خواهد همش زندگی ها احوالی همین نقض میشه. имрӯзҳо мавсими долузарби ғунучини меваи зардолуи пешпазак бо ҷӯшу хуруҷ давом дошта, боғпарварони шаҳру деҳоти Исфара ният доранд зардолуҳои тару тоза ва шаҳррези Исфараро пешкаши шаҳрвандони кишварамон ва давлатҳои дуру наздики хориҷа гардонанд. санаи 26 июни соли 2020 соати 9 дар шаҳри Душанбе иҷлосии дуюми Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати шашум баргузор мегардад. дар ин бора агентии миллии иттилоъоти Тоҷикистон Ховар бо истинод ба дастгоҳи Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон хабар медиҳад. дар иҷлосия баррасии Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ёрии ҳуқуқӣ, Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйирот ба Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон, Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Қонуни Ҷумҳурии
тоҷикистон дар бораи низоми иҷозатномадиҳӣ қонуни ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ва қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи нафақаҳои суғуртавӣ ва давлатӣ, қонуни ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ба қайдгирии давлатии асноди ҳолати шаҳрвандӣ, ҳамзамон муҳокимаи як қатор қонун ва масъалаҳои дигари мубрам дар назар дошта шудааст. барномаро идома медиҳем. охири моҳи апрели соли равон шахсони номаълум аз филиали ташкилоти амонатгузорӣ ва қарзи хурди ҳумо дар шаҳри Панҷакент 8 адад компютерро тасарруф карда 29600 сомонӣ зарар расонидаанд. бо гузаштаи як моҳ милитсия гумонбари ҷиноятро боздошт намуд, ки сокини шаҳри Панҷакент буда қаблан бо ҷурми дуздӣ суд шудааст. милитсияи шаҳри Панҷакент барои ошкор намудани ҷинояти дуздӣ дар бонк фаъолияти оперативиро ба роҳ монда ахиран бо гузашти наздик як моҳ гиреҳи ҷинояти сарбастаро боз намуд. охирҳои моҳи апрели соли равон шахсони номаълум 8 адад таҷҳизоти компютерии ноутбукро тасарруф намуда дар умум ба ташкилоти бонкӣ 29600 сомонӣ зарари моли мулкӣ мерасонанд. натиҷаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ чеҳраи шаҳрванд Нарзиев Зарафшон Набиевич соли таваллудаш 1988 истиқоматкунандаи маҳаллаи сӯзангарони шаҳри Панҷакентро рӯшан сохт, ки майли ба даст овардани маблағи пулӣ ӯро ба иқдоми ғайриқонунии тасарруфкорӣ водор намудааст. баъде ки ҷиноят ошкор гардид, муайян шуд, ки гумонбаршуда бо мақсади тасарруфи пул шабона вориди бонк шуда аз сабаби дарёфт накардани маблағи пулӣ дасти холӣ нарафтанро ба худ муносиб надида аз 8 утоқи корӣ ноутбукҳои хизматиро ба яғмо мебарад. аз инҷо баъд вақте ки пули офта нашуд, баъд ноутбукҳоя саркарда гирифтам. бо қадам ҳуҷраҳои корӣ даромадед? бо утоқи корӣ ягон чиз ёфтед дар дохили утоқҳои корӣ? не чизе наёфт, фақат рюкзакҳои вай буд, сумкаи портфели ноутбук буд, тамом. гирифтед ё нагирифтед? гирифтам. гирифтед. ба маълумоти милитсия гумонбаршуда Зарафшон Нарзиев ҷинояти мазкурро дар танҳоӣ содир намудааст. тавассути даромадгоҳи асосӣ вориди бонк шудан баъде ки натиҷа намедиҳад, Нарзиев аз пушти бинои маъмурӣ муваффақ мешавад, ки тариқи тиреза, ки он замон панҷарапӯш набуд, бе мушкилӣ ба мақсад расад. вобаста ба шахсияти гумонбаршуда Нарзиев гуфтан ҷоиз аст, ки дар ҷодаи ҷиноят навкор набуда, қаблан соли 2013 барои дуздӣ суд шудааст. дар рафти чорабиниҳои оперативию тафтишотӣ зарари расондашуда барқарор гардид. ҳолати ба амал омада аз он гувоҳӣ медиҳад, ки наандешидани чораҳои дахдори муҳофизатӣ аз ҷониби маъмурияти ташкилоти бонкӣ заминаи ҷиноятро гузоштааст. феълан аз рӯи ҳодиса бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, нисбати гумонбаршуда чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст. тамошобинони азиз, барномаи иттилооти хабар 24ро идома медиҳем. шурӯъ аз санаи 8 июн бо мақсади омодагӣ ба ташкил ва баргузории имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ ба муассисаҳои таълимии таҳсилоти миёна ва олии касбии ҷумҳурии тоҷикистон дар соли 2020 барои кормандони муваққатии маркази имтиҳонӣ, роҳбарон, ёварони роҳбарон, маъмурони калон, маъмурони имтиҳон ва ба қайдгирандагон семинарҳои омӯзишӣ оғоз шуд. иттилоъ медиҳад агентии миллии иттилоти тоҷикистон ховар бо истинод ба маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон. ба иттилои манбаъ, семинарҳои омӯзишӣ то 18 июни соли равон дар 26 нуқта муассисаи таълимии 18 шаҳру ноҳияи ҷумҳурӣ доир шуда, дар он 21 корманди марказ ва 26 тренер аз ҷумла кормандони муваққатии қаблан омӯзишшуда ҷалб карда шудаанд. шунавандагони семинарҳои омӯзишӣ ба 105 гурӯҳ тақсим шуда, ба ҳар гурӯҳ 2 рӯз машғулиятҳо гузаронида мешавад. пас аз анҷоми машғулиятҳо дар асоси талаботҳои муқарраршуда донишу маҳорати шунавандагон санҷида шуда, шахсони арзанда ба вазифаҳои муваққатии роҳбари маркази имтиҳон, ёвари роҳбари маркази имтиҳонӣ, маъмури калони имтиҳон, маъмури имтиҳон ва ба қайдгирандаи маркази имтиҳонӣ қабул карда мешаванд. тибқи фармоиши вазири маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон дар 18 шаҳру ноҳияи ҷумҳурӣ 48 маркази имтиҳонӣ ташкил шуда, фаъолияти марказҳо аз 1 июли
июли соли равон оғоз мегардад. мегузарем ба хабарҳои хориҷи кишвар. марги президенти Бурунди Пьер Нкурунзизаи 55 сола аз бемории дил 2 моҳ пеш аз анҷоми муҳлаташ ногаҳонӣ буд. аммо ба гуфтаи таҳлилгарон вазъ дар ҷумҳурӣ тағйир намеёбад. доир ба ин ва дигар хабарҳои хориҷи кишвар аз навори барнома ошно гардед. сарвазири Италия Жузеппе Конте барои бозпурсӣ аз ҷониби прокуратураи Бергамо ҳамчун як қисми тафтишот дар бораи паҳншавии пандемия даъват карда шуд. худи сардори ҳукумат аллакай тасдиқ кардааст ки рӯзи ҷумъа ӯ шаҳодат медиҳад ва тамоми далелҳои ба ӯ маълум шударо ба таври дуруст гузориш хоҳад дод. Конте итминон медиҳад ки ӯ аз ин нигаронӣ ҳис намекунад. вазири корҳои дохилӣ Люсиан Ламоргес ва вазири тандурустӣ Роберт Сперенс низ ба бозпурсӣ даъват карда шуданд. ҳамаи онҳо шоҳидони парвандаанд. онҳо бояд ба саволҳо оид ба чӣ гуна қарорҳо дар бораи мубориза бо коронавирус аз ҷумла карантини шаҳрҳо ва чораҳои ҷудокунӣ ҷавоб диҳанд. мурофиа муттаҳидсозии хешовандони қурбониёни пандемияро дар вилояти Бергамо оғоз кард ки он ба яке аз калонтарин манбаъҳои сироят табдил ёфт. онҳо бар он ақидаанд ки ҳукумат сарфи назар аз барвақт ошкор кардани ҳолатҳои аввалини COVID-19 шаҳрҳои Нембро ва Алзанаро ба минтақаи сурх дохил кард. аризадиҳандагон инро ба майли ҳукумат дар бастани марказҳои бузурги саноатӣ рабт медиҳанд. дар шикоятҳо инчунин ба ташкили хизматрасонии тиббӣ ишора карда шудааст. аз ҷумла беморон ба беморхона хобонида нашуданд. аз оғози пандемия дар Итолиё зиёда аз 235 000 ҳолати COVID-19 тасдиқ шудааст ки аксарияти онҳо дар шимоли кишвар мебошанд. зиёда аз 34 000 нафар ҳамчун қурбони пандемия эътироф шуданд. дар Олмон маҳдудияти вуруд ба коргарони мавсимӣ аз Иттиҳодияи Аврупо ва кишварҳои Иттиҳоди Шенген ки ҳамчун як қисми мубориза алайҳи эпидемияи коронавирус эътибор доранд аз санаи 16 июн бекор карда шуданд. вазорати кишоварзии Олмон гуфт ки корфармоён бояд риояи меъёрҳои беҳдоштии санитариро кафолат диҳанд. коргар ба гурӯҳҳо тақсим мешавад ва агар як нафар бемор шавад тамоми гурӯҳ ҷудо карда мешавад. қоидаҳои нав то 31 декабр эътибор доранд. соли гузашта тақрибан 300 000 коргарони мавсимӣ дар Олмон асосан аз Руминия ва Лаҳистон бо кор таъмин карда шуда буданд. аз сабаби эпидемия шумораи максималӣ то 80 000 нафар маҳдуд буд, аммо то аввали моҳи июн камтар аз нисфи онҳо омада буданд. ҳамзамон талабот ба маҳсулоти маҳаллӣ дар Олмон афзудааст ва фермерон ба кӯмаки касбӣ ниёз доранд. марги президенти Бурунди Пьер Нкурунзизаи 55 сола аз бемории дил 2 моҳ пеш аз анҷоми муҳлаташ ногаҳонӣ буд, аммо ба гуфтаи таҳлилгарон вазъ дар ҷумҳурӣ тағйир намеёбад. интихоботи сарвари давлат аллакай баргузор шудааст. онҳоро як номзади тарафдории ҳукумат ки аз ҷониби президенти пеш аз интихоботӣ фаъолона дастгирӣ мешуд бурд кард. Тиери Веркулан пажӯҳишгоҳи байналмилалии Фаронса мегӯяд ҳеҷ гуна бӯҳрон вуҷуд надорад, зеро президенти нав моҳи май интихоб шуд. интиқоли қудрат дар сафи ҳизби ҳоким мувофиқ карда шуд. президенти нав танҳо савганд ёд мекунад. барои тағйироти ҷиддӣ барои демократия шудан Бурунди иваз кардани сарвари давлат кофӣ нест, аммо ҳизби ҳоким дар қудрат боқӣ мемонад. нуфузашро тақвият медиҳад, натиҷаҳои овоздиҳиро ба манфиати худ иваз мекунад. эътимод ба ҳизби ҳоким ки 5 соли пеш бӯҳрони сиёсиро аллакай халалдор кардааст метавонад ба овозаҳо дар бораи алоқамандии марги Нкурунзиза ва коронавирус сахт таъсир расонад. воқеан ҳамфикрони президент ҳамеша итминон доранд ки ин пандемия ба кишвар таҳдид намекунад. Бурунди таҳти муҳофизати нерӯҳои болоӣ. Тиери Веркулан пажӯҳишгоҳи байналмилалии Фаронса мегӯяд аён аст ки ҳоло пинҳон кардани ҳақиқат дар бораи вазъи эпидемия дар кишвар то рафт мушкилтар хоҳад шуд, дар ҳоле ки вазифаҳои роҳбари давлатро раиси парлумон иҷро мекунад. Эварист Недаишимие ки интихобшудаи президент аст бояд 20 август савганд ёд кунад. тамошобинони азиз, барномаи иттилооти хабар 24-ро идома медиҳем. то соати 18 санаи 10 июн дар ҷумҳурии Тоҷикистон 4763 нафар бо ташхиси сирояти коронавируси нави COVID-19 ошкор гардида. аз ин беморӣ то имрӯз дар мамлакат 2947 нафар
шифо ёфтаанд. дар ин бора ба агентии миллии иттилоти тоҷикистон ховар бо истинод ба маркази матбуоти вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон хабар медиҳад. бино ба иттилои манбаъ шумораи ҳолати фавтии гирифторони коронавирус дар мамлакат бетағйир боқӣ монда 48 нафарро ташкил медиҳад. вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчунин иттилоъ медиҳад ки то имрӯз дар мамлакат 1002 нафар зери назорати табибон қарор дошта давоми шабони рӯзи гузашта 132 нафар пас аз шифо ёфтан ба хонаҳояшон рухсат дода шуданд. тамошобинони азиз, ин буд он ҳама хабару гузоришҳое ки то инда манзуратон гардонидем. дар ҳамин ҷо то рӯзи дигар то ҳар яке шумо худоҳофизӣ мекунем. хайр ҳансияту хона обод бошед.